ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. дар студия бо шумо манучер маҳкамов ва малоҳат назаршозода. салом. тавре хабар дода будем тибқи фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таъини интихоботи даъвати нави маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ рӯзи 2 марти соли равон дар мамлакат интихоботи парлумонӣ баргузор мегардад. ҳизби халқи демократии тоҷикистон ҳамчун ҳизби пешқадам дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ фаъолона иштирок дорад. аз ҷараёни маҷлисҳои ҳизбӣ мазкур дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 шаҳри Хуҷанд маҷлиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид ки дар он муовини раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, аъзои кумитаи иҷроии маркази ҳизби халқи демократии тоҷикистон Мавсума Муинӣ, муовини раиси ҳизби халқи демократии тоҷикистон Мирзо Қосим Каримзода, аъзои раёсати кумитаи иҷроии марказии ҳизби халқи демократии тоҷикистон Абдуҷаббор Азизӣ ва раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода иштирок доштанд. Мунзифа Ҷабборӣ, раиси кумиҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ҷаласаро оғоз намуда, иттилоъ дод ки ба муҳокимаи маҷлиси кумиҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд масъалаҳои зерин дар бораи вазифаҳои ташкилотҳои ҳизбӣ ҷиҳати тарғиб ва амалигардонии нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ситоди пеш аз интихоботии кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд пешбарии номзад ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмандатии Хуҷанд рақами 13 пешниҳод шудааст. аз рӯи масъалаи якум Аюб Усмонзода, ректори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров баромад намуда, аз ҷумла таъкид дошт ки воқеан ҳам дар паёми навбатии худ президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии мамлакатро барои давраҳои оянда муайян намуда, оид ба пешбурди манфиатбори сиёсати хориҷӣ ва таъмини пешрафти соҳаҳои иқтисодиёту саноат, энергетика, роҳу нақлиёт, амнияту мудофиа, ҳифзи ҳуқуқу тартибот, тандурустӣ, фарҳанг, илму маориф, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ вазифаҳои мушаххас ба миён гузоштанд. сипас аъзои маҷлис баъди ташкили ситоди интихоботӣ номзади худро ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ намуданд. ҳамин тавр номзадии Мавсума Муинӣ ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи якмандатаи интихоботии Хуҷанд рақами 13 пешбарӣ карда шуд. баҳри муаррифии номзад аъзои кумиҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Абдуҷаббор Азизӣ, директори муассисаи давлатии Кохи фарҳанги ба номи Саидхоҷа Орунхоҷаев Осим Каримзода баромад намуданд. сипас тибқи муқаррарот ному насаби номзади пешбаришавандаро тариқи овоздиҳӣ ба бюллетени овоздиҳии пинҳонӣ дохил карда шуд ва иштирокдорони ҷаласа раъи худро доданд. натиҷаи овоздиҳиро раиси комиссия Ҷамшед Тӯразода эълон дошт ва ҳамин тавр Мавсума Муинӣ, муовини раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, аъзои ҳизби халқи демократии Тоҷикистон, номзад ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи якмандатаи интихоботии Хуҷанд рақами 13 якдилона пешбарӣ карда шуд. дар навбати хеш Мавсума Муинӣ, номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҳавзаи интихоботии рақами 13 баромад карда, барои боварӣ ва эътимод арзи миннатдории худро баён кард. сипас раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода баромад карда таъкид дошт ки номзади пешбаринамудаи кумиҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Мавсума Муинӣ ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон воқеан арзанда мебошад. мафсуф дониши баланд ва таҷрибаи бой дошта, ҳамчун вакил метавонад бо татбиқи барномаи ҳизбӣ дар рушду инкишофи кишвар, аз ҷумла таъмини зиндагии шоистаи мардум шараф ёб гардад. муовини раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Мирзо Қосим Каримзода низ дар ҷаласа баромад карда доир ба шахсияти номзади пешниҳодшуда фикру андешаҳои худро баён дошт ва аз ҳамагон даъват ба амал овард ки субхоришҳои роҳбарияти кумитаи иҷроии марказии ҳизбро сармашқи кори худ дониста, минбаъд низ таҳти роҳбарии раиси муаззами ҳизби халқи демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои татбиқи амалии вазифагузориҳои пешниҳодшуда кӯшиш ба харҷ диҳанд. ҳамин тавр бо якчанд вазифагузориҳои дигар маҷлиси кумитаи иҷроии шаҳрии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ба охир расид.
дар асоси талаботи банди 39 оинномаи ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва бо дар назардошти маъракаи сиёсии дар пеш истода, яъне пешбарии номзадӣ ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи Вахш, Кушониён ва Ҷалолиддини Балхӣ баргузор гардид, ки дар он роҳбарону аъзоёни ҳизб ва гурӯҳи тарғиботии ин ниҳоду собиқадорон иштирок намуданд. рӯзномаи маҷлис оид ба тасдиқи нақшачорабиниҳо, оид ба таблиғу ташвиқи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар, таъсиси ситоди пеш аз интихоботии кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи Вахш ва пешбарии номзадӣ ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмандатии Вахш 32 тасдиқ гардид. раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар вохӯри перомонӣ дар сатҳи баланд гузаронидани ин маъракаи сиёсӣ баромад намуда қайд кард, ки интихобот ҳамчун ифодаи олии ҳокимияти халқ раванди муҳими сиёсиест, ки аз натиҷаҳои он пешрафти рушди минбаъдаи давлати мо сахт вобаста аст. дар ин радиф интихоботи вакилони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллӣ мақоми махсус дошта, иштироки фаъолонаи ҳар як шахси худшиносу худогоҳ омили муҳими суботи сиёсӣ ва пешрафти давлат ба ҳисоб меравад. бояд қайд кард, ки номзади ҳизб мутобиқи моддаи 31 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи интихоботи маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва бюллетени овоздиҳии пинҳонӣ сабти ном шуда, аъзои кумитаи иҷроия мавқеи худро муайян кардаю овози худро мегузорад. зимни таҳлилу натиҷагириҳо, номзадии Абдусаломзода Мунаввар Али Акбар ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи якмандатии Вахш 32 пешбинӣ гардид. дар анҷоми вохӯрӣ қайд гардид, ки бояд масъулин баҳри дар сатҳи баланд гузаронидани интихоботи вакилон чораҳои муассирро андешанд, ҳамеша шароитҳои заруриро фароҳам созанд, то ин маъракаи сиёсӣ дар сатҳи баланд баргузор карда шавад. дар ноҳияи Данғара маҷлиси якҷояи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи Данғара ва шаҳри Норак баргузор гардид. тибқи рӯзнома дар кори маҷлис ду масъала шарҳу тавзеҳи нуқтаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ, инчунин пешниҳоди номзадӣ ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳавзаи интихоботии якмандатии Данғара 36 баррасӣ гардид. дар кори маҷлиси якҷояи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи Данғара ва шаҳри Норак номзадии Гулзода Маҳмадшоҳ Қурбоналӣ ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмандатии Данғара 36 пешбарӣ гардида ба тариқи овоздиҳии пинҳонӣ дастгирӣ ёфт. дар анҷоми вохӯрӣ қайд гардид, ки бояд масъулон баҳри дар сатҳи баланд гузарондани интихоботи вакилон чораҳои муассирро андешанд, ҳама шароитҳои заруриро фароҳам созанд, то ин маъракаи сиёсӣ дар сатҳи баланд баргузор карда шавад. дар ноҳияи Рашт маҷлиси якҷояи кумитаҳои иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияҳои Рашт, Сангвор, Тоҷикобод, Лахш ва як қисми ноҳияи Нуробод вобаста ба пешбарии номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмандатии Рашт 12 баргузор гардид. дар маҷлиси якҷояи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияҳои Рашт, Сангвор, Тоҷикобод, Лахш ва Нуробод аъзоёни кумитаи иҷроия, раисони ташкилотҳои ибтидоӣ, вакилони ноҳиявии ҳизб, шӯрои собиқадорони ҳизб ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок доштанд. дар маҷлиси якҷояи ҳизби халқии демократии тоҷикистон масъалаҳои шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 декабри соли 2024 таъсиси ситоди пеш аз интихоботӣ кумитаҳои иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияҳои Рашт, Тоҷикобод, Лахш, Сангвор ва Нуробод, инчунин пешбарии номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмандатии Рашт 12 баррасӣ гардид. баъд аз тасдиқи нақшаву чорабиниҳо оид ба тарғибу ташвиқи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ситоди пеш аз интихоботи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияҳои Рашт, Тоҷикобод, Сангвор, Лахш ва Нуробод таъсис дода шуд. аз рӯи масъалаи дуюми рӯзнома номзадии Идизода Файзалӣ Фузайлшоҳ аз ҷониби ҳизби халқии демократии тоҷикистон ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии якмандатии Рашт 12 ба тариқи овоздиҳии пинҳонӣ пешбарӣ гардид.
дигар ҳизбҳои сиёсии мамлакат низ тасмим доранд ки дар маъракаи муҳими дар пеш истода интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ширкат варзанд. аз ҷумла ҳизби аграрии тоҷикистон дар ноҳияи восеъ маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизбро доир намуда номзади худро ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод намуд. дар ноҳияи восеъ конференсияи якҷояи кумитаҳои ноҳияҳои восеъ Балҷимов ва Темурмалик ҳизби аграрии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори он Сафарзода Зайниддин ҷонишини раиси ҳизби аграрии Тоҷикистон ва вакилон аз кумитаҳои ҳизби аграрии Тоҷикистон ноҳияҳои восеъ Балҷимов ва Темурмалик иштирок доштанд. рӯзномаи конференсия тасдиқ намудани нақшачорабиниҳо оиди шаҳр ва тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ва масъалаи дуюми рӯзномаи конференсия пешбарии номзад аз ҳизби аграрии Тоҷикистон ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи интихоботӣ якмандатаи восеъ рақами 39 иборат буд. бо риояи тартиби муқаррар гардида тибқи қонунгузорӣ вакилони конференсия номзадии Сулаймонов Мустафо Неъматовичро ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳавзаи якмандатаи интихоботии восеъ рақами 39 пешбарӣ намуданд. Сулаймонов Мустафо раиси кумитаи иттифоқи касабаи комплекси агросанъатӣ ноҳияи восеъ шарҳи ҳоли номзад муаррифӣ карда шуд. қисмати овоздиҳӣ тариқи пинҳонӣ доир гардид. баъди ба ҳисобгирӣ овозҳо муайян намуд ки номзадии Сулаймонов Мустафо Неъматович якдилона ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирӣ ёфт. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон дар робита ба эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ҳамоиш баргузор гардид. дар ҳамоиш ғолибони озмуни ҷумҳуриявӣ беҳтарин китоби илмӣ, мақолаи илмӣ ва мақолаи илмии оммавӣ ки дар робита ба соли маърифати ҳуқуқӣ ва 30-умин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда буд, муайян ва қадрдонӣ гардиданд. гузориши ҳамкорнамон дар ин хусус. дар чорабинии марбут ба соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ, намояндаи комилҳуқуқи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагон Зариф Ализода, сардори раёсати маориф, фарҳанг ва иттилооти дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Анвар Сафарзода ва дигар намояндагони сохторҳои марбутаи ҷумҳурӣ иштирок доштанд. ҳозирин дар робита ба муҳимият ва зарурати эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ суханронӣ намуда иброз доштанд ки бо ташаббуси пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба 30-умин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли маърифати ҳуқуқӣ озмуни ҷумҳуриявӣ беҳтарин китоби илмӣ, мақолаи илмӣ ва мақолаи илмиву оммавӣ дар соли 2024 эълон шуд. вобаста ба ин аз 31 августи соли 2024 амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид. зикр шуд ки дар робита ба озмуни ҷумҳуриявӣ беҳтарин китоби илмӣ, мақолаи илмӣ ва мақолаи илмиву оммавӣ ба кумитаи тадорукот 98 мавод пешниҳод гардид. маводи ба озмун пешниҳод шуда мавриди баррасӣ қарор гирифта, ғолибон бо маблағҳои гуногун қадрдонӣ шуданд. гуфта шуд ки ғолибон аз рӯи се номинатсия беҳтарин китоби илмӣ, беҳтарин мақолаи илмӣ ва беҳтарин мақолаи илмиву оммавӣ муайян шуданд. дар самти беҳтарин китоби илмӣ Шарифзода Рустам Шароф, профессори кафедраи назарияи таърихи давлат ва ҳуқуқи факултаи ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон сазовори ҷойи якум, Соҳибзода Муҳаммадҷон Муҳаммадалӣ, муовини якуми директори маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойи дуюм, Сангинзода Дониёр Шоҳмаҳмад, профессори кафедраи ҳуқуқи соҳибкорӣ ва тиҷорати факултати ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҷойи сеюм ва Сангов Комрон Шоҳмаҳмадович, корманди иттифоқи касабаи кормандони маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон сазовори ҷойи сеюм гардиданд. дар бахши беҳтарин мақолаи илмӣ Ҳақназар Имомназар, ходими илмии шуъбаи тадқиқоти иқтисодиёт ва иҷтимоиёти Институти илмҳои гуманитарии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ба ҷойи якум, Маҳмудов Иззатулло Тешаевич, мудири кафедраи ҳуқуқи судӣ ва назорати прокурории факултати ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҷойи дуюм, Камолзода Илҳом Икром, доценти кафедраи назарияи таърихи давлат ва ҳуқуқи факултати ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллӣ ба ҷойи сеюм сазовор дониста шуданд. аз рӯи самти беҳтарин мақолаи илмиву оммавӣ Ёдгори Субҳон, омӯзгори фанни таърих ва ҳуқуқи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 18 дар шаҳри Исфара ба ҷойи якум, Ширин Қурбонова, корманди Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ҷойи дуюм ва Далери Абдулло,
муовини сармуҳаррири рӯзномаи садои мардум ба ҷои сеюм мансуб дониста шуданд. Сипас бахши фарҳанги чорабинӣ ки ансамбли халқии наврӯзи донишгоҳ бо ҳунармандони шинохтаи ҷумҳурӣ омода намуданд, пешниҳоди аҳли толор гардонида шуд. 21 марти имсол дар саросари ҷаҳон соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо қайд карда мешавад. Бояд зикр намуд, ки ин ташаббуси башардӯстона аз ҷониби Тоҷикистон садо дода, таваҷҷӯҳи ҷомеаи башариро ба ҳифзи сарватҳои табиӣ, аз ҷумла пиряхҳо, ки манбаи асосии оби ошомиданӣ мебошанд, ҷалб намуд. Бо таваҷҷӯҳ ба ҳолати хатарноки табиии ҷаҳони муосир, ки пайи гармшавии глобалии сайёра ба амал омадааст, ин иқдоми кишвари мо муҳимияту аҳамияти бениҳоят зиёд дорад. Чунин андеша доранд коршиносон. соли 2025 тоҷикистон мизбони боз як чорабинии сатҳи баланд, яъне конфронси байналмилалии оид ба ҳифзи пиряхҳо хоҳад шуд. ин ташаббус дар иҷлоси 77-уми маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид, ки бо пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон сурат гирифта буд, бо ҷонибдории 153 кишвари узви ин созмон пазируфта шуд ва соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардид. иқдоми мазкур аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2021 зимни нахустин ҷаласаи пешвоёни эътилофи обу иқлим пешниҳод шуда буд. боиси ифтихор аст, ки дар асоси қатномаи қабул гардида пешниҳодҳои ироашудаи президенти кишвар аз ҷониби кишварҳои узви созмони милали муттаҳид дастгирӣ ёфтанд. аз ҷумла 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардида, дар назди созмони милали муттаҳид таъсис додани фонди боварии байналмилалӣ барои саҳмгузорӣ дар ҳифзи пиряхҳо ва дар соли 2025 доир намудани конфронси байналмилалии оид ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе дастгирӣ гардиданд. мо олимони соҳаи табиатшиносӣ ифтихор менамоем, ки тавассути иқдомҳои башардӯстонаи пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи ҷаҳон масъалаи вобаста ба ҳифзу истифодаи оқилонаи захираҳои об ҳаллу фасл гардида истодааст ва инак зиёда аз 20 сол аст, ки дар ҷаҳон моро ҳамчун ташаббускори ҳифзи захираҳои об мешиносанд. дар қатори ин иқдомҳои шоистаи башардӯстона пешниҳод гардидани соли 2025 соли ҳифзи пиряхҳо, ин як ташаббус, як иқдоми наҷибест, ки мардуми ҷаҳонро барои боз ҳам ғамхорӣ ба табиат даъват мекунад. мо бояд хуб донем, ки маҳз захираҳои пиряхҳо дар кӯҳсор барои таъмини аҳолии сайёра бо обҳои ошомиданӣ, умуман ҳамаи намудҳои об манбаи асосӣ ба ҳисоб меравад. дар ҳолате ки пиряхҳо нобуд шаванд, дар табиат захираи об гуфтам мумкин аст боқӣ намемонад. барои ҳамин ҳифзи пиряхҳо вазифаи муқаддасу аввалиндараҷаи инсоният дар замони муосир мебошад. масъалаи обшавии пиряхҳо аз таъсири тағйирёбии иқлим имрӯз тамоми ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. таҳқиқоти олимон дар соли 2020 нишон дод, ки аз ҳисоби обшавии ин пирях аллакай 4% болоравии сатҳи ҷаҳонии баҳрҳо ба мушоҳида мерасад ва ин раванд бо гармшавии қабати замин шадидтар мешавад. муаммоҳои экологӣ имрӯз ба яке аз мушкилоти асосии бисёр кишварҳои ҷаҳон табдил ёфтанд. дар баробари тадбирҳои андешидаи кишварҳо вобаста ба экология, маҳз ташаббус ва иқдомоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба масоили обу иқлим аз ҷониби созмони милали муттаҳид дастгирӣ ёфт. дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерреш ба ташаббусҳои байналмилалии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳалли масъалаҳои марбут ба об баҳои баланд дода, таъкид намуда буд, ки нақшаҳои энергетикӣ ва экологии Тоҷикистон ба нафъи тамоми кишварҳои минтақа амалӣ мешаванд. мо дар самти сиёсати хориҷӣ баробари сиёсати дохилӣ ба муваффақиятҳои назаррас ноил гардидем ва ин албатта умед ҳаст, ки ба шарофати ин ташаббус дар Тоҷикистон чандин чорабиниҳои муҳим хоса конфронсе оид ба масъалаи ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад ва бо ин васила ва бо ин восита Тоҷикистон аз тарафи дигар созмонҳо, дигар давлатҳо, дигар субъектҳои муносибатҳои байналхалқӣ ҳамчун давлати ташаббускор, ҳамчун миллати таърихӣ, фарҳангӣ, тамаддунсоз шинохта мешаванд ва имрӯз дар ҳамин раванди шиддат ёфтани рақобатҳои сиёсии геополитикии ҷаҳонӣ чунин мақом, чунин ҷойгоҳ, чунин ибтикороти
роҳбари давлат имкон медиҳад ки мо ягонагӣ мо давлати соҳибистиқлоли худро ҳифз кунем ва боз ҳам барои расидан ба дастовардҳои минбаъда талошу кӯшишҳои назаррас анҷом дода бошем. ҷомеаи ҷаҳонӣ хуб дарк менамояд ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо дороии то 60% захираҳои оби Осиёи марказӣ имкон дорад бисёр давлатҳоро бо об таъмин созад, дар ҳоле ки аксар кишварҳо аз беобӣ танқисӣ мекашанд. барои ҳифзи манбаъҳои обӣ дар ҷумҳурӣ бунёди нерӯгоҳҳои барқи обӣ ёрӣ-расонанд ки дар баробари истеҳсоли энергияи сабз инчунин партовҳои гулхонагиро ба ҳавои атмосфера кам месозанд. ҳифзи прияҳҳо эълон кардан ин як масъалаи муҳим барои ҳаётан муҳими ҷомеаи ҷаҳонӣ ба шумор меравад. чунки сол аз сол миқдори прияҳҳое ки дар тоҷикистон дар ҳудуди тоҷикистон ҳаст кам шуда истод. ман як мисоли содда мебарам. қаторки қурама дорои 5-6 прияҳҳо буд. онҳо бобшида рафтанд. масалан қаторкаи туркистон ки ҳоло прияҳҳо ҳаст, унҷа фақат онҷа прияхи чимтарға боқӣ мондааст, прияхи сабах ва худи прияхи зарафшона мисол шоҳиди гаштани вай шудем. мо агар таърихи тараққиёти прияха бинем, дар эволюсияи геологияша гирем, агар дар эволюсияи вай 5 маротиба приях шуда, 5 маротиба барқарор шудааст. цикли тараққиёти вай ниҳоят гуногун аст. ҳамин нуқтаи назар мо пеш аз ҳама ин ғизои мо на фақат ғизо, балки тамоми соҳаҳои хоҷагӣ халқ аз ҳисоби об кор мекунад, нест дигар чизе ки кор кунад. ҳамин нуқтаи назар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ин ташаббусро пешниҳод карданд, ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирӣ кард. пешгирии обшавии прияхҳо омилҳои бисёр, яке аз омилҳо омили беруна нури офтоб, дигараш дохилии гармии замин, дигар омилҳои техногенӣ, дигарҳо ки инсон ба таъсир расонда обшавии тез карда истода. ҳамин нуқтаи назар хел пешниҳод карда шудагӣ. аз ҷониби президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷомеаи ҷаҳон пешниҳоди дар ҷаҳон таҷлил намудани 21 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии прияхҳо ва эълон шудани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи прияхҳо ба ҳалли бисёр масъалаҳо вобаста ба обу иқлим мусоидат менамояд. муҳимтар аз ҳама кишварҳои ҷаҳон барои ҳалли масъалаҳои экологӣ муттаҳид шуда тадбирҳои қатъӣ меандешанд. бо мақсади пайвастагии илм бо истеҳсолот ва дар ин замина рушд бахшидани соҳаи кишоварзиву ба даст овардани ҳосили фаровон дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо иштироки олимону мутахассисон ва заминистифодабарандагон дар мавзӯи яхобмонӣ, обмонии захиравӣ, шуршӯйкунии замин ва боғу тогзор, омили фаровонҳосилии зироатҳои кишоварзӣ семинари илми амалии минтақавӣ доир гардид. ҳамкоронамон дар ин мавзӯъ шарҳи бештар доранд. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо ташаббуси сарриёсати кишоварзии вилояти Хатлон, раёсати беҳдошти замин ва обёрии вилоят дар мавзӯи яхобмонӣ, обмонии захиравӣ, шуршӯйкунии заминҳо ва боғу тогзор, омили фаровонҳосилии зироатҳои кишоварзӣ семинари илми амалии минтақавӣ доир карда шуд. дар кори ҳамоиши саҳрои масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, олимону мутахассисони институти хокшиносӣ ва агрохимияи Академияи илмҳои кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон, мутасаддиёни соҳа аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар ва дигар коршиносону заминистифодабарандагон ширкат намуда анҷоми корҳои мавсимӣ ба хусус яхобмонӣ, обмонии захиравӣ, шуршӯйкунии заминҳо ва боғу тогзорро барои фаровонҳосилӣ дар мавсими нав муҳим арзёбӣ намуданд. ҳангоми обшӯйкунӣ ё захиракунӣ ҳатман бояд ки мо вобаста аз хусусияти оби физикавии онҳо, аз устувории механикии хокҳо, яъне ки дида ташхис карда баромада барои аз ҳолати шӯршавӣ баромадан меъёрҳои обмониро ба роҳ монем. зеро ки дар он заминҳое ки гилхоки сабук мебошанд ҳатман бояд ки бо меъёри 600 метр кубга, заминҳое ки онҳо аз гилхоки миёна мебошанд 700 метр кубга ва гилхоки вазмин 800 кубга метро бояд мо саванот истода барем. бояд қайд кард ки ҳангоми обшӯйкунӣ мо бояд дар рӯзи ҷоякро аз 100 то 150 яъне ки риоя кунем то он ки он қабати ҳосилхезии хок ки дар ин заминҳо вуҷуд дорад бо ин обҳо шуда нараванд. бино ба иттилои олимони соҳа дар фасли зимистон, новобаста аз баланд ё паст будани ҳарорати ҳаво бояд дар заминҳои кишоварзӣ, обмонии захиравӣ ва яхобмонӣ гузаронида шавад. агар боғпарварон дар зери дарахтон яхоб монанд, дар сурати пеш омадани гармӣ дар фасли баҳор он дарахтонро аз гулкунӣ барвақтӣ нигоҳ медорад. кишоварзон набояд фаромӯш созанд ки яхобмонӣ низ монанди обмонии баҳорӣ бояд муътадил гузарад, зеро аз ҳад зиёд шудани намнокӣ боиси косашафии қобилияти обу ҳавогузаронии хок мегардад. инчунин дар заминҳои сатҳи оби зеризаминияшон баланд яхобмонӣ тавсия
дода намешавад, зеро расидани оби полезӣ ба оби зеризаминӣ боиси боло баромадани намнокии таркиби оби зеризаминӣ гардида эҳтимоли хушкшавии дарахтону бутаҳои зиёд мешавад. дар фасли тиравому зимистон пеш аз ҳама аз қазонрез нарм кардани гирду атроф, ғизо додан ҳам нуриҳои органикӣ ва ҳам нуриҳои маъданӣ ва инчунин ҳатман зарурати калон пайдо мекунад додани оби захиравӣ ва яхобмонӣ. хусусияти якумаш бо намӣ таъмин кардани хок аст ва дар ҳолати зарурӣ ҳамин намӣ ба сабзиши растанӣ чӣ хел таъсираш мерасад ва дигараш ин аст ки бисёр ҳашаротҳои зерихокие ки дар гирду атрофи решҳои дарахтон ҳастанд он дар замин аст ба нестӣ мераванд. тавре иттилоъ дода шуд, ҷиҳати саривақт ва бемаъмуният анҷом додани тавсияи олимон дар самти анҷоми яхобмонӣ, обмонии захиравӣ, шӯршӯйкунии заминҳо ва боғу тогзор аз ҷониби мутахассисони раёсати беҳдошти замин ва обёрӣ дар вилояти Хатлон ва идораҳои зертобии он дар шаҳру ноҳияҳо хоҷагидорон тавассути ҷӯю каналҳои худҷорӣ бо оби полезӣ таъмин гардида истоданд. обмонии захиравӣ дар шаҳри ноҳияи вилоят тибқи нақша 19000 ва обшӯйкунӣ бошад таи қариб 5000 гектар заминҳо ба нақша гирифта шуда. барои обмонии зироатҳои кишоварзӣ дар шаҳри ноҳияи вилояти Хатлон дар минтақаи худҷорӣ оба тибқи дархост дода истодаем. барои то саршавии мавсими обёрӣ шабакаҳои обёрӣ, заҳбру заҳкашо, иншоотҳои гидротехникӣ, пойгоҳи обкашӣ таъмиру тармим карда истодаем ки то саршавии мавсим ба пирагии он нақшачорабиное ки дар назди идораи зертобии раёсат гузаронида шудааст монда шудааст ба пирагӣ барои мардума бо оби полезӣ таъмин намоем. тавре иброз гардид, баҳри пайвастагии ин бо истеҳсолот ва дар ин замина рушд бахшидани соҳаи кишоварзиву ба даст овардани ҳосили фаровону хушсифат минбаъд низ баргузории ҳамин гуна тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ карда мешавад. ҷиҳати пурзур намудани коркард, истеҳсол, интиқол, нигоҳдорӣ ва фурӯши маҳсулоти гӯштӣ, ширӣ, қаннодӣ ва маҳсулоти консервашуда бо истифода аз усулҳои лабораторӣ аз ҷониби масъулини Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳияи Шаҳри Нав як қатор гаштҳои санҷишӣ, инчунин корҳои фаҳмондадии доир гардид. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкоронамон аз ноҳияи Шаҳри Нав. ضمن کارهای فهماندهی مسئولین مرکز نظارت دولتی اپیدمیولوژی سانیتری از راهبران بازار و مرکزهای سودای خوراکواری قطعاً طلب نمودند که ضمن فروش محصولات گوشتی، شیری، قنادی و محصولات کنسرو شده به طلبات سانیتری و گیگینی رعایت نموده شرایط نگهداری آنها را طبق مقررات براه مانند. گفته شد که نظارت دائمی فروش محصولات نیاز اول در مغازه و دکانها و مرکزهای سودای بازارها می توانند به پیشگیری بیماری‌های سیرایتی و غیر سیرایتی از محصولات پس‌صفت و مهلت استعمالش گذشته زمینه گذار باشد. امروز طبق نقشه چاره‌بینی‌های مرکز نظارت دولتی سنتری اپیدمیولوژی ناحیه و برقراری خدمات نظارت سنتری اپیدمیولوژی جمهوری تاجیکستان با مقصد پیشگیری از بیماری بوتولیسم و هر نمود بیماری‌های زهرآلودشوی در مغازه، بازارها و دکان‌های ناحیه ریدهای مشترک منتظم گذرانیده ایستاده‌ایم. در هفته سپری گشته در 20 نقطه‌های خوراک عمومی سنجش‌ها گذرانیده معاینه نمودیم که در بعضی حالت‌ها فروشندگان از محصولات‌های پس‌صفت یا که مهلت استفاده برایشان گذشته در فروش برآورده ایستاده‌اند. ما حرکت نموده ایستیم که این خیلی محصولات رو از فروش بازگردانیم. در نتیجه گذراندن سنجش‌ها در هفته سپری گشته نسبت 4 نفر قانونشکنی‌ها معین کرده شده. نسبت این فروشندگان طبق کدکس مأموری جمهوری تاجیکستان جریمه‌ها بسته شدند. گذراندن عملیات مذکور در ناحیه ادامه دارد. ضمناً در اساس قرارهای داخلدار خدمات نظارت دولتی سانیتری و اپیدمیولوژی جمهوری تاجیکستان و مرکز نظارت دولتی سانیتری و اپیدمیولوژی ناحیه شهر نو درباره منع نمودن فروش محصولات خوراکواری تیزویران شونده، خورش‌های کنسرو شده در شرایط خانه تیار شده، استحصال و فروش یخماس و نوشاکی‌های تشنه‌شکن در جای‌های غیر مقرری که مقصد آنها پیشگیری نمودن حادثه‌های زهرآلودشوی از محصولات خوراکواری ذکر شده می‌باشند کاربری جریان دارد.
дар ҳамин раванд кормандони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии ноҳияи шаҳри нав дар асоси нақшаи кории давоми соли 2024 83 санҷиши санитарию гигиенӣ дар 504 объекти амалкунанда гузаронида дар рафти он як қатор камбудиҳои ҷойдоштаро ошкор намуданд. аз ҷумла барои риоя накардани қоида ва меъёрҳои санитарӣ 79 протоколи маъмурӣ тартиб дода ҳамаи онҳо ҷамъ ба маблағи 24 000 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуданд. ҷиҳати манъ намудани фурӯши маҳсулоти хӯроквории зудвайроншаванда, хӯришҳои консервашудаи дар шароити хонатайёршуда, яхмозҳо ва нӯшокиҳои ташнашикан дар ҷойҳои ғайримуқаррарӣ аз ҷониби масъулини марказ як қатор гаштҳои санҷишӣ, инчунин корҳои фаҳмодадиҳӣ доир гардида дар натиҷаи он давоми соли 2024 709 килограмм маҳсулоти қаннодӣ, ширӣ, обҳои ташнашикан, намаки ошӣ ва дигар маҳсулоти ниёзи мардум ба маблағи 14181 сомонӣ аз сабаби пастсифат будан ва гузаштани муҳлати истифодабариашон аз муомилот гирифта шуд. соли 2024 гармтарин сол дар таърихи мушоҳидаҳои обу ҳавошиносӣ гардид. дар ин бора ҳавошиносони ҷаҳон хабар дода гуфтанд, ки дар ин давра ҳарорати миёнаи